салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим аст ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ ягон чизи худро гум карда бошад, муроҷиат кунед. реклама мекунем, рекламаш бесум аст. ташаккури зиёд дӯстони азиз, рафтем навора тамошо мекунем. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Ҷавонон, дар назди автовокзал. як хонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 50 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет ҳамаша 100% карда ҳуҷҷатоша дар дастон метиҳанд. хона айни ҳоло коробка мебошад. домро тайёр карда дар дастон метиҳанд. 50% сумша метиҳем, 50% дигаша баъди хона буд шуданд. харидор аниқ бошад, рақамаш дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар бохтар, қурғантепа, кайҳонавардон. як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет ҳамаша 100% ҳуҷҷатоша карда дар дастон метиҳанд. хона ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад, рақамаш дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз барои лайкҳои зебоятон. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар бохтар, қурғантепа. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад, рақамаш дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёбон, кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ, Лесной, пеши почта. як хонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 32 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона бо тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад, рақамаш дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 4 ошёна мебошад. ремонти хона ремонти нави замонавӣ мебошад. ва аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёбон, Абдураҳмони Ҷомӣ. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 60 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Анзоб, 480 Исмоили Сомонӣ, пеши боғи Ғалаба, наздики бозори Меҳригон. 2.5 сотиқ замин, 2 дар хона бо верандаш, кладовка, баня дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳастак, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти хона миёна мебошад. гирди ҳавлин маҳкам мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дар рақамашон ватсап доранд.